дар нишаст гуфта шуд ки 29 октябри соли 2024 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои нави маркази минтақавии бехатарӣ, амният ва кафолати химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроии Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Марказ чорошона буда дорои 16 озмоишгоҳи инноватсионии илмӣ таҳқиқотии самтҳои химия, биология ва нодиртарин озмоишгоҳҳои илмии соҳаи иммунологӣ, бехатарӣ ва амнияти биологӣ буда барои омӯзиш ва ташхиси маводи химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроӣ хизмат менамояд. Дар соли 2024 олимони Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон таҳқиқотро аз рӯи 110 мавзӯъ аз ҷумла 68 мавзӯи илмии таҳқиқотии бунёдӣ, 14 мавзӯи илмии таҳқиқотии амалӣ ва 28 мавзӯи илмии таҳқиқотии бунёдиву амалӣ идома дода натиҷаҳои назаррас ба даст оварданд. Аз рӯи натиҷаҳои илмӣ ба даст омада дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби кормандони муассисаҳои илмии Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон беш аз 1974 кори илмӣ ба нашр расонида шуд. Аз ҷумла беш аз 70 монография, 125 китобу маҷмуаҳои илмӣ, тавсиянома, атлас, беш аз 1779 мақолаҳои илмӣ, аз онҳо 1315 мақола дар маҷаллаҳои илмии ҷумҳурӣ, беш аз 260 мақола илмӣ дар маҷаллаҳои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва беш аз 200 мақола дар маҷаллаҳои давлатҳои хориҷидор ба нашр расиданд. Дар ин давра вобаста ба масъалаҳои муҳими илмӣ дар академия беш аз 160 чорабинии илмӣ омода ва баргузор карда шуд. Аз ҷумла як симпозиуми байналмилалӣ, 34 конференсияи илмии байналмилалӣ, 29 конференсияи илмии ҷумҳуриявӣ, 64 семинари ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, 18 мези мудаввар, 4 маҳфили илмӣ, 4 курси омӯзишӣ ва 4 рӯнамоии китоб. Дар соли 2024 аз тарафи муассисаи натиҷавии дониши Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон беш аз 130 номгӯи китобу монографияҳои олимони академия ва маҷаллаҳои илмии академия бо теъдоди 12100 нусха ба нашр расонида шуд. Дар давраи ҳисоботӣ 13 санад оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ ба имзо расонида шуда, 15 лоиҳаи санади дигар дар баррасии ҷонибҳо қарор доранд.